ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Хонатиҷе, мардуми ютуб, мардуми хонахар ҳама кас асозен. Ирӯз 22 январи соли 2025 Хонатиҷе навора сар кард. тоқи тамошо кунед. Барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. шумо дар замин, мошин, хона, квартира, ягон техника аппарат, ягон компания чизе боша, дар WhatsApp рақамои 9997 WhatsApp шунай прямои мақсад нависонен роӣ кунен. дар WhatsApp чизе боша, мо навори баъдна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда рости якчандта мошино роӣ кардан, якчандта хонаҳо роӣ кардан, квартираҳо роӣ кардан, ҳамаша барои шуморо навор мекунем. тоқи тамошо кунен. дар ӯ таги комментара ҳатман нависонен аз куҷо то чанд сума хона дар корай. дар навори баъдна аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. мо барои як видео дӯстон азиз 2 соат 3 соат вақт сарф мекунем. ба хотири пешрафти канали мо ҳадди ақал қадардонӣ када лайкора бизанен, хай подписатсия кунен барои худтона хубай. ба ҳар кас бовар карда сумпум роӣ накунен. дӯстон навора ма сар мекунам. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Якай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба якумин Toyota Camry фурӯшӣ. дӯстони азиз, Toyota Camry роҳӣ кардан ки американкаи тоза ҳай мега. айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. солаш 2009, бензини холӣ, коробкаш автомат, объёмаш 2.4 литр. муомилаи созам карда мешавад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp шона занг бизанен. мошин мега ягон дард надора, яксола ҳуҷҷат утилизатсия дора. маълумоти бештар занг бизанен. мошинча хулас ба талаботи худ ҷавобгӯ карда шудагӣ. касоне ки конкретни харидор ҳастен, ина марамат аз номи канали ютуби Хонатиҷе занг бизанен. боз ягон сум арзонтон мекунад. Toyota Camry американкаи соли 2009, мордои нав, фасон балону нав, краска нав, ҳуҷҷат утилизатсия кардагиай. хулас мошинчара срочно бояд савдо кунанд. маълумоти пурра оиди мошин, рақамҳои WhatsApp-шон ахираш 30 ёки дастӣ 8282 ҳозир занг бизанен. маслиҳат карда бигирем бачаҳои азиз. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ роҳикардагӣ. квартираҳотона видеонавор када роҳӣ кунен дӯстони азиз. фасонка видео кунен роҳӣ кунен. ҳамин Хонатиҷе ва Саудо ТВ фақат барои шумо кушодагии канала ки хонаҳотона ба зудӣ фурӯхта бита. квартираи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар чортути боло, доми 4 этажа, дар якум этаж, духонагаи 60 метри квадрата. нигоҳ кунен, ду хонаи калон калон. об свет доимӣ. фақат харидори аниқ занг бизана мега. кухлиш калонай мега. рости дар омада. об свет доимӣ. хонаҳо дута хона мега. ҳардаш 6 ба 3 ҳай. бо тамоми шароитош, ҳуҷҷатҳо бо маслиҳат, мактаб, садик, балниса, бозорча, масҷид, хулас ҳамаш ҳастай. ва хонара бо баъзе ашёҳояш фурӯхта мешавад. мақсад як-ду чизи лозимиро мегирем мега. айхона мебурем мерем, касе мегира, ошашава зиндагиро сар бикунад. 450 000 сомонӣ нархи ами квартираи духонагае ки мақсад дӯстон ами чиза мегумтона и хеле нархҳо камтара кай медонен. ҳозир 450 000 да шумо коробкаи холӣ мегирен. ина марамат аз номи канали Хонатиҷе ёки Саудо ТВ занг бизанен. бо ягон сум иншоалло арзонтон мекунам бачаҳо. марамат муроҷиат карда бигиренш. WhatsApp шонда ҳозир занг бизанен. маслиҳат кунем. бо TikTok, Instagram бо номи Саудо ТВ дорем дӯстон. дар ӯ ҷамъ хонаҳоро живои видеонавораш қатъи мо реклама мекунем.
кадомитон хонаҳои фурӯшидора рафта худмон видео кунем агар бо хуб мешавад. ё ки худтон видеонавор карда рой кунен, агар ки видео ка натонен баъд сурат бигирен, суратҳои тоза рой кунен. мо ҳами Саудо ТВ ё ки Хона ТЖ ҳар диш як одамай. мо реалтер нестем бачаҳо, просто ҳами хеле прямои бе ягон посредник кор мекунем. ҳами хонаҳотона нархҳое ки мемонед ҳамон хел мо дар фурӯш мегузорем бачаҳо азиз. хоб ба хотири пешрафти ҳами канали мо мақсад мо барои ҳар як видео 2 соат ё ки 3 соат вақт сарф мекунем. ҳами нахо ки ба ҳами меҳнатҳои арзанда ба як лайк набоша. ин лайкҳое ки шумо мезанем бачаҳо азиз наворои мора топ да имрӯра. мақсад ҳамон нафарое ки мисол хонахар ҳастанд видеора бисёр тамошо мекунанд ҳамода баромадан мегиранд. иншоалло ҳамин хонаҳо ҳам бо савдо мераванд. фақат дар баробари тамошо кардани навор лайкораву подписатсияра фаромӯш накунед бачаҳо азиз. мегзарем ба сеюмин лексуси фурӯшӣ. Lexus GS роӣ карданд ки дар шаҳри Бухтар рости ҳамин Хона ТЖ да бовар кардан мошинам роӣ мекунанд, хона ҳам роӣ мекунанд, квартира ҳам роӣ мекунанд ки медонанд ки Хона ТЖ савдо карда метаванд. Lexus GS шаҳри Бухтар солиш 2006 бензини холӣ нарх 65000 сомонӣ. бача шумо дар 65000 сум Lexus харида метавонед. медонед автомат мега коробкаш автомат объёмш 3. хоб мошин камтар курдура бари дарош краска талабай шпаклёвка ҳай мақсад 9 моҳа ҳуҷҷат дора 15 рӯза танировка дора мега чихлош кӯҳна ҳай утилизатсия кадаги ҳуҷҷатҳо ҳастай мақсад мошинам фасони хушроҳакай муомила кунен. маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp 86 48 да ҳозир занг бизанен масиҳат карда бигирен. Lexus GS соли 2006 65 та кадан суми ролтон марамат занг бизанен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшие ки роимон карданд. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ чӣ хеле видео кардан нигоҳ кунед. видеои чотка дар ноҳияи рӯдакӣ Ленский район Истиқлол 5 заминаш 5 сотих 4 дар хона. нархи хона 500,000 сомонӣ ба доллар 46883 доллар ба рубл 4284490 рубл. хулас занг бизанен. хонаҳо ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. рақамҳои дастӣ рақамҳои WhatsApp шон кор мекунад. занг бизанен масиҳат кунед. дар боло барои реклама рақамҳои мамондагиай 9990 WhatsApp ай. хонаҳотона видео кадароӣ кунен ё ки рафта худмон навориш мекунем. дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаи фасон карда фурӯшда мегзорем. нашоти хона 500,000 сомонӣ мега 5 сотих замин бо проекти фасони хушрӯи замонавӣ кардагиай. видеора камтарак ускорид кардем. мақсад дароз ки буд ускоридш кардем ки дар видео биғинҷада мақсад видео ака хел ба ҳоли худаш мемондем камтар дарози бад мешид ба ҳам хотир давондем бачаҳо. ина ҳавлӣ, ина агарот, ина хонаво и тарафта кухни, баня, ҳоҷатхона, эзумхона, аловхона, мурхона ва дигаро ҳастай. маълумоти бештар занг бизанед аз номи канали Хона ТЖ ё ки Саудо ТВ. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшие ки роӣ карданд. ана хона мана хона нигоҳ кунед ака. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Фархор ҷамоати Ватан деҳаи Себи Сурх дар 30-солагӣ мега қарор дорад. 3 хона 5 сотих замин масоҳат плюс бо веранташ ремонтҳо фасон хушрӯи замонавӣ кардагиай. 2 та рақами дастӣ ё ки 1 та рақами WhatsApp прямои Русия метавонед занг бизанед масиҳат кунед. адресора гӯш кунед бачаҳо азиз. мактаб 200 метр дур, беморхона наздик, масҷид наздик, магазин дар пешаш, об ва свет ва документҳо садвоиза. алиши ба хонае ки дар душанбе боша болои махдам сум метр мегам. нархи хона хадаш ҳамахел 230,000 сомонӣ. хонаҳотон дар душанбе агар қиматтар боша ҳами яка болои хонашон бо шумода сум метр. нашуд масъалаи алиши ина хеле вариант доштаи дӯстон.
ҳавли стяжка караут мондагӣ, боло чойлоби фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ, гирди хона маҳкам кардагӣ, анаи ҳезмо падарка. хулоси гап, мақсади гап занг бизанен, масъя кунен. фақат лайкора бизанен, по-братски подписатсия кунен, качайка дура, об дурад, дарвозаи фасон, ина мардуми маҳалла, ҳама зиндагӣ кадесай. хулас занг занен, масъят када бигиринша. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, ана хонара бинед ака, дар ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангири пешина, деҳаи Орзуи яги ҳозира, 20 сотиқ замин, 3 ҳуҷрага, 120 000 сомонӣ нархи хона. 120 000 сомон. Адресора гӯш кунед. об ва свет дорем мега, ватсап ҳам кор мекуна. 4 сол чид сохтмонша, иҷада ҳама хонаҳоша лоиқатӣ мебардора. мақсад сохтагиай ҳаму чинда мақсад 4 сол пеш. шикатор семенқатия мега, мактаб 700 метр, беморхона 700 метр, масҷид 800 метр, сертификат техпаспорт дора. ҳавлиам мақсад калонаи 20 сотиқ замин масоҳат. ина агароташ. хулоси гап занг занен, масиҳат када ҳузи бирем бихаренаш. кадомида замин дар корай, квартира дар корай, аренда комнат дар кор, дар ватсапи ман нависонед. ман навори баъдна эълонтон мекунам. каси дора хачон зангтон мезанам бачаҳо. мегзарем ба ҳафтумин мототсикли фурӯшӣ. мототсиклам рӯй кардан медонен. мототсикли фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ховалинг, деҳаи Садбаргу, безҳуҷҷат, кам тирик, кӯҳнатаракай мега, неки арзонтараш мондам ки савдо шава. нархаш 5000 сомонӣ. мотораш 110 куба турбо дора. дасти ватсап ҳардаш кор мекунад номерошон. инами мотоциклча бояд срочно фурӯхта шавад. ай скутеруда 1000 бор хубай, ма фикр мекунам. мақсад ӯ скутерое ки ҳозир буромадагия бачаҳо азиз, ҳама электрикияи, мақсад зарал дора. анаи ба дизелай, хулас бензин ё соларка хати. мақсад и хел созайда занг занед. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Ортабуз, 4 хона 3 сотиқ замин масоҳат. ана ҳамин хона мебинен. бояд срочно савдо карда шавад. адресора бинен. мега ки об ва свет дорем. дорем мега, соҳибаш мега бачаҳо. ман намегӯям. ҳамин чизе ки соҳибхона мо дар роӣ мекунад, адресош хати ҳамуш хел мехонем. бисёро дар рӯ таги комментар менависанд ки бародар ай худтон илова накунен. чизро ма илова мекунем бачаҳо, медонен? чизе ки роӣ мекунан, мисоламро меган, агар дурӯғ боша, ганаҳгор соҳиби хона дӯстомонем. кредит мете мега 100 000 сомонӣ пеш пардохт кунанд, асталниша мақсад муомила қатъияи. ҳар моҳа меспурен. иша акаями соҳиби ҳамин хона гуфт ки кредит дода мешавад, 100 000 битан, астални моҳона. нархи хона худаш 180 000 сомонӣ дӯстон. мегзарем ба ноҳумин хундай Соляриси фурӯшӣ. хундай ҳастае ки дар Санкт Петербург ҳастае. нарх 670 000 рубл, солаш 2016 сол, объёмаш 1.4, коробкаш автоматика ҳай. барои маълумоти бештар рақамҳои +7 903 901 928 90 00 да ҳозир занг бизанен, масъя кунен. салон кӯжа, мордай нав, ҳолати хуби техникӣ, ана пробег. хулас худотон бо маслиҳат када бигиринша. инаи таги мошина бардошта нишон додиян. касоне ки конкретни харидор ҳастен, харидорҳои сериёзи бошен, агар аз номи канали Хонатиҷа занг занен, бо худохат ягон сум арзонтон мекунанд. сон азиз, навори моро ба лайко қадрдонӣ кунед. лайко чӣ қадар зиёд шава, шумораи хонаҳои арзон, мошинои арзонам дар канал бисёртар монда мешавад. сон азиз, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар Якум Советский, духонагаи 55 метри квадрата, мега дар 11 этаж қарор дорад. 590 000 сомон нархи квартира. барои маълумоти бештар рақамҳои 68 32 ватсапи номерои соҳибмулк. хулас 590 та муомила карда мешавад. духонагаи 55 метри квадрата дар 11 этаж. маълумоти бештар занг занен.
خب قسمتی اصلی کار دا گذاریم. اگر چیزی که یافتیم، چیزی که روی کردن همشا نوارتون کردیم. نشد مسئله کدومی در زمین در کره. در ویدیو ما زمین را کمتر میمونیم بچه‌ها. مقصد گفتنتون بیهوده های. فقط اعلان میکنیم که همی یک کدام سود زمین در کره کدومیتون دارین زنگ زنین. نوار را لایک بزنین، در کانال подписаться سکنین، زنگوله شو سکنین. وقتی که من نوار کردم شما دا SMS میرا دوستان عزیز. نمرای ما برای реклама کردن ماشین، زمین، خانه، کвартира چیزی باشه در واتساپ روی کنین реклама کا فروش نمیگذاریم. نشد که آدمایی که комната میکوین کو خیلی аренда квартира، аренда комната یا نفرایی که خانه هاتون аренда میسپرین، برادری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین. فقط در واتساپ نویسین، نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک ها رامونین، ماکسیمال подписаться کنین، زنده و سربلند باشین دوستان عزیز.